15 миллион сомони қарзи музди меҳнати кормандони вилояти Суғд пардохт карда нашудааст. Дар ин бора прокурори вилояти Суғд Ҳабибулло Воҳидов дирӯз ҳангоми гузарондани ҷаласаи васеъи мушовараи прокуратураи вилоят иброз намуд. Бино ба таҳлили прокурори вилояти Суғд, корхонаҳои шаҳри Гулистон аз кормандонаш дар музди маош ба маблағи 17 миллион сомонӣ қарздор мебошад, ки бо ин нишон дод ин шаҳр дар сатҳи вилоят мақоми аввалро касб кардааст. ҷои дуюмро шаҳри Исфара ишғол намудааст, ки ба андозаи 25 миллион сомонӣ қарзи маош дорад. дар зинаи сеюм бошад ноҳияи Ашт ба 650 000 сомонӣ қарзи маош истодааст. вазъи пардохти музди меҳнат таҳти назорати доимӣ қарор гирифта бо овардани 127 амрҳои прокурорӣ 23,8 миллион сомонӣ музди меҳнат пардохт карда шудааст. бино ба иттилои прокурори вилояти Суғд Ҳабибулло Воҳидов, дар зинаҳои поёнии қарздорон шаҳру ноҳияҳои Зафаробод 611,4 000 сомонӣ, Ҷаббор Расулов 483,6 000 сомонӣ, Панҷакен 104,9 000 сомонӣ, Мастчоҳ 105,5 000 сомонӣ ва Бобоҷон Ғафуров 82 000 сомонӣ қарз доранд. ин нишондоди қарздорон то санаи 1 марти соли 2020 мебошад. бештари қарздорӣ аз шумори идораҳои беҳдошти замин ва обёрии шаҳру ноҳияҳои вилоят маҳсуб мешавад. қарзҳои музди меҳнат ба соҳаҳои саноат 13,2 миллион сомонӣ ё ин ки 85,1% рост омада, сабаби он аз соли 2016 аз фаъолият боз мондани ҷамъияти саҳомии кушодаи комбинати маъдантозакунӣ Адрас монд 17 миллион сомон ва ҷамъияти саҳомии шакли кушодаи Тамохуш шаҳри Исфара 2,5 миллион мебошад. ҳамзамон 1,9 миллион сомонӣ ё ин ки 12,2% қарзи музди меҳнат ба идораҳои беҳдошти замин ва обёрии шаҳру ноҳияҳои дар боло зикр шуда тааллуқ дошта, прокурорини шаҳру ноҳияҳоро зарур аст ки баҳри сари вақт пардохт намудани маблағҳои музди меҳнат пайваста чораҷӯӣ намоянд. Ҳабибулло Воҳидов, прокурори вилояти Суғд, ба прокуророни шаҳру ноҳияҳои Гулистон, Исфара, Ашт, Зафаробод, Ҷаббор Расулов, Панҷакен, Мастчоҳ ва Бобоҷон Ғафуров супориши қатъӣ дод то қарзи музди маош дар фурсати кӯтоҳ пардохт карда шавад. ҳамчунин прокурор дар самти иҷрои қонунгузориҳои кишвар ибрози назар намуд. иҷрои қонунгузориҳо дар бораи муроҷиатҳои шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ, дастгирии давлатии соҳибкорӣ, тандурустӣ, бахусус пешгирии касалҳои сироятӣ, сифати маводи хӯрока, асъор, ҳифзи муҳити зист, ҳифзи меҳнат ва техникаи бехатарӣ, ҷамъоварии маблағҳои обу барқ, ҳифзи ҳуқуқи ноболиғон ва ҷавонон, қочоқи молу маҳсулот ва воситаҳои нақлиёт 530 маротиба санҷида 9351 қонунвайронкуниҳо ошкор намуда, баҳри бартараф сохтани онҳо 1648 амр, 1069 эътироз ва 798 пешниҳод бароварда 3609 парвандаи маъмурӣ ва 277 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. мақомоти прокуратураи вилояти Суғд назорати иҷрои қонунгузории нақлиёт ва гумрукро таҳлил намуда 284 ҳолати қочоқи молу маҳсулотро ба маблағи 1,5 миллион сомонӣ ошкор намудааст. шахсони гунаҳкор бошанд ба маблағи 301,3 000 сомонӣ ҷарима карда шуда, аз онҳо 356,5 000 сомонӣ пардохтҳои гумрукӣ ситонида шуданд. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Айбов барои барномаи иттилоотии Хабар.